این ролик با یاری ادین اکس بی ساخته شد. در وقتی رجیستر در جای پروموکد سعیدов نویسید 5000 روبل به شما بونوس میده. برای این بونوس رو گرفتن پورا رجیستر رو گذارین در شاتون پل پارتوین. اتوماتیکی بونوس به شما میگذارد. سیلکش در اپشن ویدیو. السلام علیکم دوستان گرامی، خوش آمدید به کانال دوشنبه شو. من هستم با شما بابا جان سعیدов. ماشین های فروشیختان در نمره در روی اکران واتساپ یا وایبرش روان کنید. کورس امروزه برادر 1000 روبل روسی 144 سومانی تاجیکی می باشد. در ویدیو امروزه 14 ماشین فروشه بهترین ماشین های دستگیری ما رو فراموش نکنید. در ویدیو لایک مونید. میگذاریم به ویدیو امروزه. شخصانی که خواهش گذشتن سرحد قزاقستان رو دارن مرحمت. این برادرمون اسمت الله شما رو از جای زیستتون مسکو یا مسکوفسکی اوبلاست گرفته به سرحد قزاقستان ساق سلامت بردن میآورد. ماشیناشون با کامفورت بلند تایوتا و میتسوبیشی. در حجتهای شما یگان مشکلی پیدا شود این برادرها خودشون حل میکند. نمره در روی اکران و در اپشن ویدیو. مرحمت زنگ زنید و از نام کانال دوشنبه شو گپ زنید. یکم ماشین فروشی اوپل وکترا بچکا سالی برارشش 10000 ابیو موتور 1.6 коробка передачаш механикай сӯзишвориш бензин газа 1 сола ҳуҷҷат дорад. хадавоиша нав кардаган 100% кондитсионер дора. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 34000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 236000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. бародаро дастгири моро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед. сарпарасти видеороликҳои мо ҳамеша 1xbet мебошад. силкаш дар описани видео. ай шумо дастгирӣ просто як биброин тамом. диққат бародаро, ҳамин як паспорт гумшидаги дар метро Славянский бульвар бо номи Чориев Парвиз Аъзамович. соли таваллудаш 1999. бародаро касе ёфта бошад дар ҳамин номерои дар рӯи экран занг зана паспорта баргардонад. дар ҳамин моҳи шарифи рамазон савоби бисёр мегирад. дуюм мошини фурӯшӣ Nissan Maxima соли бароришаш 2005 абио мотор 3 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газай. ҳуҷҷатош танировкаш 1 сола муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чихеле ки шумо суратоша дида истодаед. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 37500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 260000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ اوپل хечибек соли бароришаш 1997 абио мотор 1.6 коробка передачаш механикай сӯзишвориш бензин газай. ҳуҷҷатош танировкаш 1 сола муҳлат дорад. мошин маладёж некардаги чихел ки шумо дида истодаен дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 34000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 236000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ اوپل седан соли бароришаш 1995 абио мотор 1.4 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газай. ҳуҷҷатош танировкаш 1 сола муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон. Нархш бошад 28000 сомони тоҷикӣ мебошад. Бо рубли ҳозира гардонем 194000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. Телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. панҷум мошини фурӯшӣ Opel Vectra Bechka соли барорӣ 6999, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газа, 1 сола ҳуҷҷат дора. мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархш бошад 32000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 222000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад дар ҳамин моҳи шарифи рамазон. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. шашум мошини фурӯшӣ Nissan Maxima соли бароришаш 2001, объем мотор 2, коробка передачаш автомат, сӯзишвориш бензини холияй. ҳуҷҷатош танировкаш 1 сола муҳлат дорад. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, хеле ки шумо дар суратош дида истодаед. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 28000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 194000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla 1 соли бароришаш 2006, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газай, 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин абагирвател кондитсионер ҳамаша дорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 60000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 416000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Mercedes Sechka объемный соли бароришаш 1998, объем мотор 1.8, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газай. ҳуҷҷатош танировкаш 1 сола муҳлат дорад. мошин ягон расход надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, хеле ки шумо дар суратош дида истодаед. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар. нархш бошад 60000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 416000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. нӯҳум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla 1 соли бароришаш 2004, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газай. ҳуҷҷатош танировкаш 7 моҳа муҳлат дорад. кондитсионераш 100% кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 57000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 395800 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо.
марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. даҳум мошини фурӯшӣ Opel Vectra Bechka соли бароришаш 2000 абиё мотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газай ҳуҷҷаташ то охири солай танировкаш 2 моҳи дигар муҳлат дорад хадавоиш 100%. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 37000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 256900 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. 11 мошини фурӯшӣ Range Rover соли бароришаш 2007 абиё мотор CVD коробка передачаш автомат мотораш дизельный сӯзишвориш солярка ҳама ҷои мошин 100%. ҳама ҳуҷҷатош яксола муҳлат дорад. даруни мошин полник комфортния дар ҳолати хуби техникӣ мошин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 100,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 694400 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. 12 мошини фурӯшӣ Opel Astra G дар кузови хетчбек соли бароришаш 1998 абиё мотор 1.6 коробка передачаш автомат сӯзишвориш бензини холияй яксола ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва. нархш бошад 160000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 23000 сомони тоҷикӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. 13 мошини фурӯшӣ ВАЗ 21010 соли бароришаш 2005 абиё мотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холияй ҳуҷҷатош танировкаш яксола муҳлат дорад. мошин ягон расход надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳама расходша кардагиян уҷӣ. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 17000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 118000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. 14 мошини фурӯшӣ Lada Priora соли бароришаш 2012 абиё мотор 1.7 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холияй ҳама ҳуҷҷатош 100% нав кардагияй мошинам навай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Мастшоҳ. нархш бошад 42000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 291000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. хайр алло нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад. то видеои оянда хонободу сарбаланд бошед.